санаи 22 октябри соли 2021 сафири амрико дар тоҷикистон ҷон марк помершайм бо мақсади ошно шудан бо лоиҳаҳое ки аз ҷониби сафорати амрико дастгирӣ мешаванд ба шаҳри хуҷанд сафар намуд. сараввал сафир аз боғи фарҳанги фароғатии камоли хуҷандӣ шаҳри хуҷанд дидан намуд. дар идомаи сафар ҷон марк помершайм аз лабораторияи санҷиши эпидемиологии шаҳри хуҷанд дидан кард ки аз тарафи USAID омӯзиш гузашта таҷҳизот гирифта буд. сафир ба табибон ва эпидемиологҳо барои заҳмат ва қаҳрамонияшон ташаккур гуфта қайд намуд ки мову шумо як ҳадаф дорем ва он ҳам ҳифзи одамон аст ва коре ки шумо мекунед ҳатто шабонарӯзӣ таъсирбахш ва муҳим аст. USAID ифтихор дорад ки пайваста соҳаи тандурустӣ ва некӯаҳволии Тоҷикистонро дастгирӣ мекунад. баъд аз он сафир ба ташкилоти ҷамъиятии шабакаи тоҷикистонии занони мубталои вируси норасоии масъунияти одам ташриф овард. ташкилоти мазкур дарёфткунандаи гранти комиссия оид ба демократия ва мақомоти Тоҷикистон барои ҷилавгирӣ аз густариши вируси норасоии масъунияти одам, бемории пайдошудаи норасоии масъуният, пешгирии ҷиноят алайҳи афроди мубталои вируси норасоии масъунияти одам ва ҳифзи ҳуқуқи шахсони гирифтори вируси норасоии масъунияти одам мебошад. давоми сафари кории худ ҷаноби сафир аз хонаи сир дидан намуда, дар он ҷо бо масъулини лоиҳаи мазкур ва якчанд намояндагони васоити ахбори оммаи вилоят низ суҳбатҳо анҷом дод. хонаи сир яке аз лоиҳаҳое аст ки аз ҷониби USAID дастгирӣ ёфта аз ҷониби Интерньюз дар Тоҷикистон татбиқ мегардад. ин лоиҳаест ки дар самти рушди саводи иттилоотиву расонаӣ фаъолият менамояд. инчунин лоиҳаи мазкур дар баланд бардоштани рушди тафаккури интиқодӣ низ фаъолият менамояд. лоиҳаи хонаи сир моҳи апрели соли 2021 ба фаъолият оғоз намуда, давоми 6 моҳ дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи мазкур ҷашнвораҳои саводи расонаӣ баргузор гардид. моҳҳои июн, июл, августи соли 2021 тренингҳои гуногун, сессияҳо ва вохӯриҳо баргузор намудааст. лоиҳаи мо лоиҳаест ки дар самти рушди саводи иттилоотиву расонаӣ, саводи рақамӣ, ҳамчунин баланд бардоштани малакаҳои тафаккури интиқодӣ фаъолият мебарад. лоиҳаи мо аз ҷониби USAID дастгирӣ ёфта, аз ҷониби Интерньюз дар Тоҷикистон дар амал татбиқ мегардад.